Bordoro марҳамат лавудас солаш 2015 мотора инжектор бардоро мошинча авзон мекунем хушура нигоҳ кунед мошин вагони ҳолати балонош марҳамат ҳоли тоҷикистон ягон боро даст мегам дута электропакет коробкаш механика салонош латта бардоро мошинча тоза як бардоро ҳолати тагаш вагон будагиш маълум çıkayım şöyle bir şey yok. Oşunca tozlu ya ne kim bağlı yine. Kareye. Техосмотр утилизация. Дорад. Нархша 95000 сомон футосян мошин бо савдо мешавад. Хердор бошам марҳамат бардоро номешон мемонем занг за мошина савдо ка бигирем 92 714 03 70 марҳамат.